дар агротехникаи парвариши тоқ яке аз омилҳои муҳим ин хомтоқ мебошад. Хомтоқ дар як фасли нашунамо 3 маротиба гузаронида мешавад. Хомтоқ ин тавр мешавад. То давраи гулкунии хомтоқ якум маротиба, дуюмаш баъди гул, сеюмаш интихобӣ. Дар вақти хомтоқ мо метавонем навдаҳои беҳосил, навдаҳои майда ки ба мо барои тоқ лозим нест аст, ки ин ғизои иловагира мегирад, инҳоро канда мепартоем. Вақте ки навдае ки мо хомтоқ мекунем, то хӯшаи гула мо метавонем баргоша тоза карда парохтан. Мана аз мухчиҳои бағалӣ ҳам навдаҳои паҳлӯги сабза мебароянд. Ин навдаҳоро мо метавонем канда парохтан, ки ин ҳам барои тоқ яъне массаи зиёдро пайдо мекунад. На ҳамаи навдаҳои беҳосилро кандан даркор. Қисман навдаҳои беҳосилро мо мемонем барои дар оянда, барои ҳосили оянда мо бояд ин навдаҳоро бояд монем. ин якчанд аҳамиятҳои калон дорад. ҳам аз касалӣ эҳтиёт мекунад, баъд нури офтоб, шамол ба танаи тоқ доимо расида меистад. ин хомтоқ яъне вақте ки мо ин интихобӣ мегузаронем, ба хӯшаҳо ҳам таъсири калон дорад. яъне хӯшаҳо калон мешавад вақте ки мо интихобӣ карда хомтоқ мекунем. ҳамин хел карда мо бояд хомтоқро гузарондани мо дар кор аст.